даҳо тоҷикро бо ваъдаи кор дар Аврупо фиреб доданд. طبق اطلاع اجنسی ضد فساد بختیار عربов директори ширкати гардуна бо маслиҳати пешакӣ бо муовинаш Рустамов Тоир, сармуҳосиб Хушқадам ва Тоус ва шаҳрванди ҷумҳурии Чех Васлав Скогутил ба ивази маблағ ба 36 шаҳрванд ҷойи кор дар Чехия ваъда дода иҷро накарданд. ин ниҳод яке аз ҷабрдидагонро Собир ном бурд, ки масъулини муттаҳами гардуна аз ӯ гӯё барои таъмини ҷойи кор дар Чехия $1320 гирифта зарари калони моддӣ расонданд. Ба гуфтаи ҳамин манбаъ, дар маҷмӯъ Арабов, Рустамов, Хушқадам ва Скогутил ба бовари 36 шаҳрванди дигар даромада, аз онҳо $32,210 ва беш аз 101,000 сомонӣ гирифта ба ваъдаашон иҷро накарданд. Оҷонсияи зидди фасод афзуд, ки феълан алайҳи Арабов, Рустамов, Хушқадам ва Васлав Скогутил барои қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст.